Афсонаи Саъба ва фил аз афсонаҳои халқи тоҷик. Буд, набуд, як саъба буд. Вай дар шохи дарахт лона сохту тухм карда бача баровард. Рӯзе як фил омада худро ба дарахт молидан гирифт. Дарахт сахт ларзид. Хонаи Саъба вайрон шуд. Бачаяконаш гирён шуданду афтида нобуд шуданд. Саъба дар ҳаққи бачаяконаш зор-зор гиря кард. Чанд вақт гузашт. Боз Саъба лона сохту тухм монд. Бача баровард. Боз ҳамон фил омад. Омаду худро ба дарахт молидан гирифт. Дарахт ларзид. Хонаи Саъба вайрон шуд. Бачаҳояш афтода нобуд шуданд. Саъба ин дафъа тоқат карда натавониста доду фарёдкунон гуфт: «Эй фили бераҳм, хонаамро вайрон, бачаҳоямро нобуд кардӣ. Акнун ман туро беҷазо намемонам. Ой, ҷондорак, ту бо ин хурдият чӣ ҳақ дорӣ, ки бо мани бузург ин хел гуфтугӯ мекунӣ? Рав, ҳар чӣ аз дастат биёд, кардан гир». Саъба бо чашми пуробу бо дили кабоб назди ошнои худ зоғ рафт. Зоғ ӯро дида пурсид: «Ба ту чӣ шуд? Чаро гиря мекунӣ?» «Ой, зоғи доно, — гуфт Саъба, — ба ман ёрӣ кун. Фил хонаамро вайрон, бачаҳоямро нобуд кард. Ба вай зӯрам намерасад. Чӣ кор кунам?» «Оре, фил кори ганда кардааст. Танбеҳи ӯро додан дар кор. Ман як дӯст дорам. Биё, ба хонааш меравем, маслиҳат мекунем». Дӯсти зоғ занбӯр буд. Зоғу Саъба ба хонаи вай рафтанду воқеаро гуфта доданд. Занбӯр ҳам ба кори фил ҳайрон шуду роҳи танбеҳ доданро фикр карда гуфт: «Ман як ошно дорам. Биёед, ба хонааш меравем, маслиҳат мекунем». Ошнои занбӯр қурбоқа буд. Ба хонаи вай рафта, ҳар чор маслиҳат карда ба як қарор омаданд. Занбӯр як гала шариконашро ҷеғ зада омад. Ҳама ба назди фил равон шуданд. Ба пеши фил расиданду ҳамон занбӯр ба гӯши фил даромада ба газидан сар кард. Фил аз дард бетоқат шуду як паҳлӯ хоб карда гӯши худро ба замин молид. Дар ҳамин вақт занбӯрҳои дигар ба тамоми бадану гирду атрофи чашмони ӯ неш задан гирифтанд. Пилки чашмони фил варам кард. Вай нобино шуда чанд вақт наҷунбида хобид. Баъд хеле ташна монда аз хоб бедор шуд. Ҳамин вақт қурбоқа як гала хешу таборашро ҷамъ карда ба лаби ҷарӣ рафту ҳамаашон қурр-қурр кунон ба хондан даромаданд. Фил дар ҷустуҷӯи об ба сӯи овози қурбоқа рафта ба лаби ҷарӣ расид. Вай қариб ғалтида буд, ки боз зоғ дар гирди сараш парвоз карда гуфт: «Эй фил, қафо гард, ба ҷарӣ меғалтӣ». Фил саросема қафо гашт. Боз қурбоқаҳо он тарафтар рафта қур қур карданд. Фил «Ҳа, об он ҷо будааст» гуфта, боз ба пеши қурбоқа ба лаби ҷарӣ омада монд. Вай қариб ғалтида буд, ки боз зоғ дар гирди сараш парвоз карда гуфт: «Эй фил, қафо гард, ки ба ҷарӣ меғалтӣ». Ҳамин хел чанд бор қурбоқаҳо фили ташнаро ба лаби ҷарӣ бурданду зоғ ӯро аз роҳи хатарнок гардонд. Дафъаи охир фил ба сӯи ҷарӣ омада монда буд, ки варами пилкҳои чашмонаш кам шуданд. Як чашмаш нимроҳ кушода шуд. Дид, ки дар ҳақиқат дар лаби ҷарӣ истодааст. Вай саросема қафо гашт. Ин лаҳза саъба рӯй барояш парвоз карда гуфт: «Эй фил, ту ба таманнои бузургият аз худ рафта, хонаяки маро вайрон, бачаҳоямро нобуд кардӣ. Ту гумон кардӣ, ки барои ин хел корҳоят ҷазо намебинӣ. Ана акнун фаҳмидӣ, ки агар мо майдагон иттифоқ бандем, ту бар ин ҷондори бузургро нобуд карда метавонем». «Фаҳмидам, — гуфт фил, — дигар ҳеҷ вақт ин хел намекунам». Ана аз ҳамон замон сар карда фил ба ин қадар бузургиаш нигоҳ накарда, як ҳайвони хушфеълу безарар шуда монд. Афсона ба охир расид.